намояндагони Созмони Милали Муттаҳид дар гузориши навбатии худ оид ба тағйирёбии иқлими сайёра маълумоти навро интишор намуданд. Тибқи он дар оянда теъдоди офатҳои табиӣ дар як сол то 560 ҳодиса бештар мешавад. Дар гузориш омадааст ки то соли 2030 обхезии сӯхтори ҷангалзор ва ярҷфароӣ дар гӯшаҳои гуногуни сайёра ҳамарӯза ба амал хоҳанд омад. Ин ҳодисаҳо ба марги миллионҳо нафар оварда мерасонад. Давоми 50 соли ахир теъдоди офатҳои табиӣ ба қайд гирифташуда дар ҷаҳон 5 маротиба афзоиш ёфтанд. дар шаҳри Нью-Дели, Ҳиндустон муддати 3 шабона рӯз аст ки сӯхтори шадид дар калонтарин партовгоҳи шаҳрӣ идома дорад. дуди ғализ ки дар масоҳати даҳҳо километр биноҳои истиқоматии сокинонро фаро гирифтааст, шикоят доранд. айни ҳол садҳо нафар кормандони хадамоти оташнишонӣ барои хомӯш кардани сӯхтор фаъолият доранд, аммо гармии тоқатфарсо ва надидани роҳ то чанд метр наздики сӯхтор кори онҳоро мушкил кардааст. сабабҳои сар задани сӯхтор то ҳол муайян карда нашудааст. сӯхтор дар Ҳиндустон ҳодисаи камназир набуда, аксар вақт сӯхторҳо дар тобистон ки гармии он ба беш аз 40 дараҷа мерасад ба амал меоянд. ба ин далел Ҳиндустон дар рӯйхати кишварҳои дорои ҳавои номусоид шомил карда шудааст. дар шаҳри Москираи Колумбия кафки дарё аз соҳил баромада дар кӯча ва роҳҳои автомобилгард паҳн шуд. ҳодисаи мазкур таваҷҷӯҳи одамонро ба худ ҷалб намуда, сокинон онро ба филмҳои фантастикӣ нисбат доданд. мавриди зикр аст ки чунин ҳолат солҳои қаблӣ низ рух дода буд. бо сабаби ба дарё рехтани оби ифлос ва дар таркиби он мавҷуд будани моддаҳои кимиёвии шустушӯӣ чунин ҳодиса ба амал меояд. ба қавли мутахассисон, ин ба саломатии сокинони маҳаллӣ зарари ҷиддӣ дорад. олимон аз Nautilus Life ҳангоми шино кардани навбатӣ ба қаъри уқёнуси Ором ҷиҳати омӯзиши кӯҳҳои зериобӣ ҷонвари ғайримуқаррариро мушоҳида карданд. махлуқи зериобӣ Eniptiastes exima номгузорӣ шуда, маънояш мурғи ҳайвоншакли бесар мебошад. ин намуд ҷонварони зериобӣ қанотҳои пардадори беназир дошта, ин узв имкон медиҳад ки аз қаъри об то 1000 метр боло шино кунанд. қаблан чунин ҷонварон дар чуқури 2000 метр мушоҳида гардида буданд. дарозии ин ҷонвар 45 сантиметр буда, онро тавассути дастгоҳи наворбардории ров Hercules Zeus сабт карданд. ки ҳамаи ҷавонони дар гурӯҳи IM академи шомил шуда ба дасти қаллобон афтода фиреб хӯрданд. дар минтақаҳои Сибир ва шарқи дури Федератсияи Россия муддати 1 моҳ аст ки сӯхтори ҷангалзор идома дорад. бо сабаби кам омадани боришоти барфу борон дар зимистони соли равон дар аксар минтақаҳо мавсими сар задани сӯхторҳо оғоз гардиданд. айни ҳол вазъият дар вилоятҳои Амур, Челябинск ва Тюмен мураккаб буда, зиёда аз 1600 нафар корманди хадамоти сӯхторнишонӣ бо истифода аз 500 техника дар масоҳати 3000 гектар ҷангалзор барои хомӯш кардани алангаи оташ мубориза мебаранд. дар ҷараёни хомӯш кардани сӯхтор ҳамчунин аз 40 адад чархболу ҳавопаймо истифода карда мешаванд. сабаби асосии сар задани сӯхторҳо ин одамон буда, сокинон қабл аз кишту кор алафи хушкро оташ мезананд. аз оғози соли равон дар ҳудуди Россия зиёда аз 1020 ҳодисаи сар задани сӯхтор ба қайд гирифта шудааст. алангаи оташ 50 000 гектар бешазорро сӯхта нобуд кард. созмони ҷаҳонии тандурустӣ ва ЮНИСЕФ эълон доштанд ки теъдоди ҳодисаҳои сабтгардидаи бемории сурхак дар ҷаҳон то 80% афзоиш ёфтааст. дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта танҳо давоми 2 моҳи ахир сатҳи сироятёбӣ 10 маротиба бештар гаштааст. намояндагони созмони мазкур изҳор медоранд ки ҳарчи зудтар бояд кӯдакон ваксина карда шаванд. ғайр аз ин маҳдудиятҳои зидди вируси COVID-19 бояд зуд аз байн бардошта нашаванд. коршиносони ЮНИСЕФ ва созмони ҷаҳонии тандурустӣ иброз медоранд ки эҳтимол дар соли равон миллионҳо кӯдакон дар саросари ҷаҳон ба бемории сурхак мубтало гарданд.
киштии кайҳонии бисёр истифодашавандаи Crew Dragon марбут ба ширкати SpaceX 4 нафар кайҳонавардро ба истгоҳи байналмилалии кайҳонӣ интиқол дод. Василкунӣ дар кайҳон ба таври автоматӣ сурат гирифта, ин чорумин ҳайати кайҳонавардони маркази тадқиқоти кайҳонии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико НАСА мебошад, ки дар доираи ҳамкории SpaceX ба фазо ирсол карда шуданд. Кайҳонавардон то моҳи сентябри соли равон дар истгоҳи байналмилалии кайҳонӣ боқӣ монда, дар ин муддат зиёда аз 200 корҳои тадқиқотӣ анҷом медиҳанд. ҳайати сеюми кайҳонавардони НАСА ки зиёда аз 5 моҳ дар кайҳон қарор доштанд, ҳафтаи оянда ба замин бармегарданд.